салом, духтарако. Медонам интизор буден новинкои апай Шаҳнозара. Ина марҳамат борошон омадаи чанд намуд двойкои фасони арзон. Ина куртои хушрӯ. Ҳозир як таба якташ мода нишон метам. Баъданам хел брижо омадагиай. Бозори Корвон тарафи Чило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои апай Шаҳноза. ҳатман биёин духтаракои хушрӯ пеши апай Шаҳноза биёин. Ҳама намуди борошон навай. платьёи фасона диден духтарако. Ҳама инами хушрӯгӣ дар ҷои апай Шаҳноза омадагиай новинкои фасон. Ира бинен аҷоибот белмандояй, паплинаки белмандояй. Размер бошад аз 48 то 54 дуруст мегирад. Расветка бошад 4 та расветкаи фасон. Сиёҳа ина нигоҳ кунед бо цветай коричневи. Баъд ина диден духтарако чӣ хел фасонакай. Нарх бошад чанд сомай? 130 сомон. Ҳамин 130 сомон. Чӣ хел наз духтарако. Ира бинен аксияе 130 сомон киртачара хушрӯгиша диден. Ҳамино ҳамаш дар ҷои апай Шаҳноза омадагиай биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор. Духтарако ира бинен иқа киртаи хушрӯ оварда апай Шаҳноза. Ҳозир дигар глошам аст нишонтон метим. Якум чӣ хеле медонед тренд ай тигр якум аз тигр сар кунем. Аҷоиб фасонай размеро боша ай 48 то 58 астай. Диден духтаро духта диден чӣ хел фасонакай. Анай боша расветкаҳош ай духтаро глош расветкаҳош ай тиграм диден расветка астай. Аз анем хел гулчамайдошам расветка ҳастай. Материалакаш аҷоиб фасон ва иша бинем бо чӣ хел фасонакане. На размеротон ҳаст духтаро. Нарх чӣ хел ай? 120 сомон. Ҳами 120 ира бинен духтарако фасониша диден бовари одам намеояд бовар кунен 120 сомонда инами хекиртаи духтагӣ тайёр фасон платьяи беҳтарин доингай материал шушта мепӯшен тигришку вообще супер гуфти гапо 120 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои апай Шаҳноза духтаро биёен ин ёш бо 130 сомонай. Ана ин намуд модел киртора стойка варадника бисёр мепурсидан рости. Ин апай Шаҳноза барои шумо овардай. Як боракак ира бибинен. Ҳам материалаш фасонаки хушрӯай, ҳам глош аҷоиботай духчам фасонай. Нархш бошад 130 сомон. Мана нархи беҳтарин. Ина духтаро 58 размер дорад. Дидена бо ай 50 то 58 размеро будай. Материалшам паплинаки хушрӯай. Хичам духча диден ох чӣ хелияя. Нарх 130 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои апай Шаҳноза. Рақамо ҳаст дар экран. Касе омада наметона бинависен дар ва как доставкатон мекунан. Жугаем платьяра диден духтарако. Паплинаки фасони новинкай. Нархш бошаку шок 120 сомон. Фасониша диден гили Туркия духтарако. Марҳамат ибо расветка дора. Мана марҳамат расветкаҳош кати омадай. Нарх ҳамагӣ ҳами 120 сомон. Каседа дар кораи ҳатман биёен пеши апай Шаҳноза. То 6 размер доранд. 120 сомон. Беҳад гилш хушрӯай паплинаш ғавсай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор ҷои апай Шаҳноза. Я бурак сиёша нишон тен сиёша надидама. Ира бинед ва гули сиёша бинед чӣ хел хушрӯай духтаро. Марамат нархи арзоне бовар кунед духтарако. Успед кунед ки тамом нашава. 7 дарвозаи Тило бозор 9 қатор ҷои апай Шаҳноза. Иҷада инчунин анахи двойкое ки бисёриё мехостанд омадагӣ ҳаст. Мана дарозан баъд бо почаҳошон катия ё чанд пулай? Нем 120 дорад. Ина 120 ана гулои хушрӯ вардиян гулои майдаш диден духтаро чӣ хел фасон қисми болора тамошо кунен. Мана ин тигроям ам хеле ана. Мана 120 ай. 120. Ина дидена ҳамаш 120 сомонай. Навора тамошо кунен дарава как пеши апай Шаҳноза биёен. Тамом нашида биёен духтарако ки борои фасон гулои хушрӯ моделои фасон беҳадам зиёд омадагиай. Двойка бисёр навор дорум тамошо бина баъд размерои калон мепурсанд бисёр вақт. Марҳамат ина размерои великан омадай дар ҷои апай Шаҳноза. Брукакшам бинен паплинакшам бинен чӣ хел хушрӯай. То 6 размер омадай ҳам кабутуш ҳам сиёсафедоша. Мана марҳамат се расветкаи хушрӯ омадагиай. Нархшон бошад 130 сомонай. Бовар мекунед 130 сомон. Ана баъд ито 6 размер аст ай 52 сар мешава. Ана ин модел бошад ай 50 то 58. Ай 50 то 58 ҳаст. И 120 сомон. Камака қадш кӯтоҳтарай дизайнш дигартарай. Нархш
120 сомон. Паплинакҳои оригиналан. Ина бо биёен аз наздик хитон сифаташона бинен, духчона бинен, баъд метавонен харидорӣ кунен. Лекин агар омада натонен ку рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 9 қатор, ҷои апай шануза. Нархи арзон пурсиден духтаро марҳамат апай шануза. Шумо да брукои фасон овардай аз 20 сомон сар меша бовар мекунен. Аз 20 сомон, бале 20 сомон. И материалшон маечния, бамбукака и қахшруае. Ҳам қамулоимака 20 сомон бовар мекунен. 20 сомон да ягон ҷо нест. Лекин апай шануза овардай. Ина муд бошад 25 сомон. Мана марҳамат. И фасонам чанд та дорад? Ана ина мудуш 30 сомон, иё 25, 30 сомон, иёшам 30 сомон, а? Иёра бисёр мепурсиданд духтаро, ина великан омадай. Кушотаки фасонако, марамат, ино 30 сомон. Пад брендан, диден расветкош чихе хушручай. Материалшам аҷоиб хушруай. Материало ино маечнян, а? Инош маечнян. Бозори Корвон тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 9 қатор, ҷои апай шануза. Баъд медонен апай шануза аксияи киртоора пешниҳод кардагиай, аксияи идона. Киртапучои паплинаки хушру 100 сомон. ҳами 100 сом шид. Вай, Размер, киртапучаи духтагӣ тайёр 100 сомон. Аз 50 то 56 размер аст. И рангоша бинен. Иноям ҳамаш садир аст. 100 сомон. Ина мино ҳама 100 сомон духтарако. Қисми болоям. Болоям 100 сомон. Ина киртои 100 сомона. Иё ягонташ 100 сом набуд. 180 сом, 170 сом хали буд. Ҳозир апай шануза ҳамаша 100 сомон кард. Баъд медонен не хеле халатои маечни брукошкати астай 100 сомонай. Ина дига гулшам аст. Баъд инчунин турецки ва ёшуна мепурсан косметикошуна. Ина бренди Эрсак тамошо бино. Шампунам дора, ваям дора бальзам, гел для душа, баъд личебни ва ё дора. Чӣ меган? Крему, ҳама чӣ доранд. Ҳама чӣ ҳаст духтар. Барои доғиру, барои маршинка, барои чизе дар корайтона ку тамошо бино. Апаи шанузара гап занен, расмоша мепартай бош, мода мефаҳмона ки кадомш барои чиай. Доставкатон мекунанд ё ки биёен хитон аз наздик бинен.